زندگی آنگاه سپاس کی وقت همنشینم دلخواهت باشم. بله، من کیها باز این خیل حلاوت نبردم و فراغت نکردم. имрӯз дар театри давлатии академияи драмавӣ ба номи абулқосим лоҳутӣ нахуст намоиши намоишномаи сеҳрноки меҳргиёҳ баргузор гашт. намоишнома аз рӯи асари ҳунарпеша, коргардон, драматург, ходими шоистаи санъати тоҷикистон Турахон Аҳмадхонов таҳия шуда дар бораи ҳаёти ду шоҳзода Нуралӣ ва Шералӣ нақл мекунад, ки ба муқобили қувваҳои аҳриманӣ мубориза бурда ранҷу азобҳои зиёде мекашанд. билохира неки бар бадӣ ғалаба карда бародарон қувваҳои сиёҳро мағлуб месозанд ва бо кӯмаки гиёҳи сеҳрноке ки меҳргиёҳ ном дорад чашмони оҷиз гаштаи падарашонро биноӣ мебахшанд. ҳадаф аз таҳияи ин намоишнома тарғиби меҳру муҳаббат ва ғалабаи неки бар бадӣ мебошад. бо Имрод Ҳаитов ҳастам, ҳунарпешаи театри давлатии академияи драмавӣ ба номи устод Абдулқосим Лоҳутӣ. имрӯза намоише ки пешкаши мухлисон ва ҳаводорони санъати театрӣ гардид, ин намоишнома ба насли наврас меомӯзад ки ҳамеша кирдорашон нек бошад, рафторашон нек бошад, бунёдашон нек бошад. вақте ки насли наврас кирдору рафтори бунёди нек дорад, ҳамеша ӯ сарфароз аст, сарбаланд аст. рӯзи 3 июн дар театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ҷашни 90-солагии муаллифи асар Турахон Аҳмадхонов баргузор гашта, мухлисону ҳаводорони театр метавонанд аз тамошои ин намоишномаи аҷиб лаззат баранд.